шоу барномаи бозӣ бо Бинанда барои шумо. кӯдакон нисбат ба калонсолон шумораи устухонҳояшон 70 адад зиёд аст. хоб ҳангоме ки синни соли кӯдакон зиёд мешавад, шумораи устухонҳояшон кам мешавад. барои чӣ? барои он ки баъзе аз қисмҳои устухонҳо якҷоя мешаванд. хоб дар умум шумораи устухонҳои кӯдакон то бузургсолӣ аз 270 адад ба 200 ва ё 210 адад мерасад. шумо шоу барномаи бозӣ бо Бинандаро аз телевизиони синемо тамошо карда истодаед. дар рӯбарӯи шумо ман ҳастам Рустами Гоибзод бо садҳову ҳазорҳо орзуҳо ниятҳои нек ба шумо салом мегӯем азизони дилу дида ва дӯстдорони телевизиони синемо. ҳар як бинанда ки тоза бо мо пайваста аст, шуморо хушомадед мегӯем ба бозиҳои зеҳнии шоу барномаи интеллектуалии бозӣ бо Бинанда. чун ҳар вақта мо ба шумо 5 суолро аз 5 соҳа пешниҳод мекунем, албатта ки бо вариантҳояш. шумо бошад бо наздикону пайвандонатон дар рӯбарӯи оинаи нилгун нишаста варианти дурустро интихоб мекунед. зеро барномаи мо унвон гирифтааст бозӣ бо Бинанда, яъне мо бо шумо бозӣ мекунем. дар таърихи инсоният чанд маротиб яхбандии бузург ба қайд гирифта шудааст. варианти А 9 маротиб, варианти Б 6 маротиб, варианти В 4 маротиб, варианти Г 2 маротиб. албатта дар ин бора ман на он қадар маълумот дорам, вале аз он вариантҳое ки шумо ба ман пешниҳод кардед ба фикрам 2 маротиба. ҷавоби шумо 2 маротиба. хуб, ҷавоби дуруст дар барнома пешниҳод карда мешавад, аниқ карда мешавад. Салом. Ташаккур. 2 маротиба. 2 маротиба ба фикри 4 маротиба. ба фикри шумо 4 маротиба. ба фикри шумо чанд маротиба? 2 маротиба бе. ба фикри ман 4 маротиба. ба фикри шумо 4 маротиба. ҳар бинандае ки варианти В-ро интихоб намуд, ӯ ҳушманду закӣ аст. ҷавоби дуруст варианти В мебошад. аз рӯи истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ кадом давлат дар ҷаҳон ҷойи аввалро ишғол мекунад? варианти А япония, варианти Б Англия, варианти В Франсия, варианти Г иёлоти муттаҳидаи амрико. ассалому алайкум. мо гурӯҳи эҷоди барномаи бозӣ бо Бинанда аз телевизиони синемо ҳастем. худро маърифӣ мекардед? Салому алайкум, ман Акбар. хуб, дар ин бахш ба шумо як суол пешниҳод карда мешавад. албатта бо 4 варианташ таваҷҷӯҳ намоед. савол чунин аст: кадом давлат аз рӯи истеҳсолоти маҳсулоти саноатӣ дар ҷаҳон ҷойи аввалро ишғол мекунад? варианти А япония, варианти Б Англия, варианти В Франсия, варианти Г иёлоти муттаҳидаи амрико. варианти охирини шумо иёлоти муттаҳидаи амрико. англия бошад. варианти А. ин пешниҳоди шумост. япония бошад. ба ақидаи ман япония дар ҷойи аввал ин андешаи шумост. бале. андешаи шумо чӣ? ба ақидаи ман иёлоти муттаҳидаи амрико. япония. ҷавоби дуруст варианти Г мебошад. як шохаи илми забоншиносӣ ки овозҳои нутқро меомӯзад чӣ ном дорад? варианти А морфология, варианти Б синтаксис, варианти В фонетика, варианти Г лексикология.
варианти В фонетика мебошад. ҷавоби дуруст варианти В фонетика мебошад. ҳуқуқу озодиҳои шахсро кадом моддаи конститутсия ҳимоя мекунад? варианти А моддаи 5, варианти Б моддаи 26, варианти В моддаи 37, варианти Г моддаи 18. مادهی 5 مادهی 5 بله شما ҳуқуқшинос ҳастем ака. خب شما و شما وریانت ها رو خوب باید هر یک شهروند از حقوق و آزادی های خود باخبر باشد. бале خب ما و شما وریانت ها پیشنهاد میکنیم. وریانت A ماده 5، وریانت B ماده 26، وریانت V ماده 37 و وریانت G ماده 18. ба фикри ман моддаи 5. با فکر شما ماده 5. бале خوب از کجا؟ خیلی ба фикри ман моддаи 5. рости аз конститутсия бохабар нест. خبر خطا نکنم ماده 5 است یا 26 یا 5 شما میتونه تنها یک تاش بگذار 26 بشه 26 اگر خطا نکنم. حقوق و آزادی های شخص در کدام ماده کنستیتوسیا حمایت کرده می شود؟ حقوق و آزادی های شخص در ماده 5 کنستیتوسیا حمایت کرده می شود. تشکر برای اشتراک. ҷавоби дуруст варианти А мебошад. ҳуқуқу озодиҳои шахсро моддаи 5 конститутсия ҳимоя мекунад. манораи эфел ҳамасола дар фасли тобистон албатта ки бо таъсири шуоҳои офтоб 15 сантиметр дароз мешавад, яъне баланд мешавад. хоб барои чӣ? барои он ки он аз оҳан сохта шудааст. шумо мебинед ки оҳан дар гармӣ хоб дароз мешавад, дар сардӣ бошад кӯтоҳ. хоб бинандаи азиз, дар хотиратон мондааст ки дирӯз чӣ хӯрда будед ва ё чӣ пӯшида будед? инчунин бо кӣ суҳбат карда будед? хоб бархе аз нафарон мегӯяд ки бале, хоб нафарони зиёд мегӯяд ки на. мутахассисону коршиносон муайян намудаанд ки хоб майнаи сари инсон хеле ва хеле маълумотҳоро ҷамъоварӣ менамояд дар худ. хоб мағзи сари инсон бо ҳама қудраташ чун хотираи компютер пур мешавад. яъне маълумотҳои зиёдро дар худ гирифт. хоб вақте ки хотира пур шуд, баъзи ҳамон маълумотҳо нест мешаваду ба ҷояш маълумотҳову хабарҳову инчунин намедонам хотираҳои нег шояд бошад дар он сабт мегардад. барои чӣ мегӯянд ки такрор модари дониш аст? албатта мо баъзе саҳнаҳо ва ё хотираҳоро бо гузашти 5 сол 6 сол ё намедонам шояд ҳар сол бошад онҳоро дар сарамон чарх мезанонем, онҳоро ба ёд меорем. ана ҳамин гуна хотираҳо то он даме ки мо ҳастем дар майнаи сарамон боқӣ мемонад. хоб ба ин хотир дар майнаи саратон танҳо ҳадафу ниятҳои некро ҷой диҳед. дар он як чизеро ҷой диҳед ки чизи хоб намедонам лозима бошад то шуморо ба сӯи орзуҳоятон расонад, ба сӯи орзуҳоятон чӣ кор кунад? бубарад. бахше ки айни ҳол манзури шумо карда мешавад унвон гирифтааст тағйирот дар расм. мо якчанд расмҳоро барои шумо пешниҳод мекунем, шумо бошад тағйиротҳои онҳоро пайдо кунед. агар омода бошед пас меравем. бахши тағйирот дар расм.
بیننده‌ای که تغییرات رسم‌ها را مشاهده کرده باشد او را تبریک می‌گوییم و باید گفت که شما زیرک و هوشمند هستید. بیست فیصد اکسیژن تمام کره زمین رو تنها جنگلزارهای آمازون تشکیل میدهد. خب البته که هر یکی ما میدونیم که تولید کننده اکسیژن این گل و گیاه و بوته‌زارها و جنگلزارها است. با این خاطر همیشه برای نفس آزاد کشیدن طبیعت رو حفظ نماید. بخشی که عین حال منظور شما کرده می شود عنوان دارد بازی‌های ذهنی. خب البته که در این بخش هر یک بیننده قابلیت ذهنی خود را درک می نماید. خب بیاید با هم بازی ذهنی می نماییم بیننده عزیز. اگر آماده باشید پس می رویم. بیننده های عزیز، به این رسم با دقت نظر نمایید و از آن حرفی ت را پیدا کنید. به شما 20 ثانیه وقت داده می شود. شما 20 ثانیه در اختیار دارید. هر بیننده‌ای که حرفی ت را پیدا نکرده باشد، حرفی ت انا در اینجا بود. اکنون میگذاریم به بازی های ذهنی مشکل تر. انا این موی سفید یک برادر داشت. هنگامی که او 6 ساله بود، سینی برادرش از او 2 برابر خورد بود. امروز سینی موی سفید به 70 رسیده است. لطفاً بگویید که برادرش چند ساله است. هر بیننده‌ای که سالی برادری موی سفید را 35 ساله می حسابد خطا کرده است. جوابی درست چنین است. برادرش 67 ساله می باشد. به این جانورک با دقت نظر کنید و از میان انا این رسم جانورک را پیدا کنید. هر بیننده‌ای که جانورک را پیدا نکرده باشد، جانورک انا در اینجا بود. ماشینی بارکش جانبی دهه رهسپار گردید. ماشین در راه با 4 نقلیاتی دیگر واخورد. لطفاً بگویید که چند نقلیات به دهه رفت. جوابی درست این است. به دهه تنها ماشینی بارکش رفت. ماشین های دیگر از پشت کارهای خود رفتند. ҳамасола ҷазираи гавайя бо ҷазираи аляска 7.5 сантиметр яъне 7.5 сантиметр чикор мекунанд? бо ҳам наздик мешаванд.
خب بیننده عزیز، اگر شو برنامه اینتלեկտուալی بازی با بیننده برای شما پیشنهاد آماده باشد، پس ما بازی ذهنیمون رو با شما ادامه میدیم. بخشی که این حال منظورتون میگردد. خب چی عنوان داشت؟ عنوان گرفته است چی رو میبینید؟ ما رسما رو براتون پیشنهاد میکنیم شما با دقت نظر کنید که چی رو میبینید. من شما رو دیده ایستادم بیننده عزیز، شما ما رو میبینید. در این بخش عکس‌های پیشنهاد می‌گردند که از آن پیدا کردن جانورکان نه چندان مشکل است، ولی به هر حال این بخش قابلیت ذهنی شما را معین می‌نماید. بیننده گرامی، اکنون یک چند رسم پیشکشی شما می‌گردد. شما از تلویزیون چشم نکنید. بیننده عزیز، اگر هر یک حیوانات رو پیدا کرده باشید، پس خوش به حال شما، ذهن شما فعال است.
дар барномаи гузашта мо як муамморо ҳамчун вазифаи хонагӣ барои шумо пешниҳод карда будем. Бинандагони азиз, 550 нафар ба мо хуб ҷавобро ирсол карданд. Аз 550 нафар танҳо 300 нафар тавонист ки ҷавоби дурустро ба мо бигӯяд. хуб албатта ки мо ин 300 нафарро барои шумо гуфта наметавонем. Танҳо 3 нафаре ки аввалин шуда ҷавоби дуруст ирсол карданд, ҳамонҳоро барои шумо хуб мегӯем. Нафари аввал Туранов Фаридун, нафари дуюм Дилошуб Ғаниева ва билохира нафари сеюм бошад Садрдини Хоҷа. Бале ҳамаи он нафароне ки хуб ҷавоби дуруст равон карданд ва ё ҷавоби нодуруст, мо ба онҳо изҳори сипос мегӯем. Чунки онҳо бо мо пайвастанд, онҳо бо мо дар иртибот буданд. Албатта ки мо аз анамин иртибот шудем. хуб агар муаммо дар хотиратон боқӣ монда бошад, як нафар ба назди Усои сартарош меравад. хуб ҳамин гуна буд. Ман дубора такрор намекунам, боварӣ дорам ки дар хотираи шумо боқӣ мондааст. хуб ҷавоби дуруст 17.50 дирам буд. бинандагони азиз, айни ҳол бахши дӯстдоштаи шумо, шояд агар хато накунам бахши дӯстдоштаи шумо манзуратон гарда мешавад, бахши муаммо. агар омода бошед, пас ба хомӯшӣ роя мекунем. оинаи нилгунро ана ҳамин гуна тамошо мекунем. бахши муаммо. акнун шумо бинандаҳои азиз нақши муфаттишро иҷро мекунед. дар бонк ғоратгарӣ ба амал омад. муҳофиз мегӯяд ки вақте ки садои бонги изтиробро шунидам, сӯи дари эҳтиётӣ давидам. аммо қаллоб дарро ба рӯям пӯшид. ман ба дар бархӯрдаму беҳуш шудам. вақте ки ҳушам ба сар омад, дидам ки қаллоб аллакай пулҳоро гирифта ғайб задааст. бигӯед, барои чӣ посбонро пушти панҷара кашиданд? аниқтараш муаммо дар чист? акнун таваҷҷӯҳ намоед ба ҷавоби дуруст. дари эҳтиётӣ ҳамеша ҷониби берун кушода мешавад. агар дар ҷониби берун кушода шавад, пас чӣ гуна дӯст дарро кушод ва посбон ба дар бархӯрду беҳуш шуд? аз ин ҷо бармеояд ки муҳофиз худ пулҳоро дуздидаасту дурӯғ гуфтааст. моҳи январ, шаб ниҳоят сард аст. дар ин хона бо вуҷуди ҳамин қадар сардиҳо ғоратгарӣ ба вуқӯъ омадааст. ҳамсоя ба пулисҳо чунин шоҳидӣ дод. вақте ки ман садои даҳшатнокро шунидам, оҳистагак вориди ҳавлии ҳамсоя шудам. ба назди тирезаи хона омадаму дидам ки ашёҳои хона паҳну парешон буданд. бигӯед ки чаро ҳамсояро бо ҷурми дуздӣ пушти панҷара кашиданд? ҷавоби дуруст ин аст. дар сардиҳои зимистон шишаи тиреза ях мебандад. аз берун дохили хонаро дидан имкон надорад. маълум мешавад ки дӯст худи ҳамсоя будааст.
як бинандаи мо аз деҳаи тӯсқалаи ноҳияи восеъ бо номи Саидов Нодир ба мо як муаммо пешниҳод кардааст ва инчунин хоҳишам намудааст ки мо ин муамморо ҳамчун вазифаи хонагӣ барои бинандагонамон хуб албатта ки пешниҳод намоед. муаммо чунин аст: як кӯдак ба се фарзанди падараш ки трактор меронданд хӯроки нисфирӯзӣ овард, аммо он тракторонон хуб бародаронаш набуданд. лутфан бигӯед ки муаммо дар чист. хуб такроран мехонам. як кӯдак ба се фарзанди падараш ки онҳо трактор меронданд хуб хӯроки нисфирӯзӣ овард. ҳангоме ки ба киштзор расид, хуб назар кард ки тракторонҳо бародаронаш набуданд. лутфан бигӯед ки муаммо дар чист. ин муаммо ҳамчун вазифаи хонагӣ барои шумо пешниҳод карда мешавад, бинандаи азиз. хуб ана ҳамин почтаи электроние ки дар экранҳои шумо падид омадааст, метавонед ҷавобҳои худро ирсол намоед. инчунин латифаву муаммоҳои худро ва мо онҳоро барои бинандагон пешниҳод мекунем. то ин дам бо шумо будам Рустами Гоибзод бо шоу барномаи интеллектуалии бозӣ бо бинанда. ҳамеша ҳушманду зирак ва кунҷков бошед бинандаи азиз. мо бо шумоем, шумо ҳам бошад бо мо бошед. хайр. шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо